الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام الموحدين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادرانم و خواهران موحدم، الله سبحانه و تعالی را حمد و شکر و ثنا و ستایش میگوییم که به ما بندگانش توفیق داد و فرصت داد که این روزهای بزرگ سال را دریابیم. بدانید در یک سال بزرگترین و پرقیمتترین و از همه بافضلترین و بهترین شبها این 10 شب آخری ماه مبارک رمضان است. 10 شب آخری ماه مبارک رمضان و از درون این 10 شب آخری ماه مبارک رمضان شب قدر بهترینی شب یک سال است. در درون سال 10 شب بهترین شب و در درون 10 شب یک شب این شب قدر است که بهترین شب هاست. اما در درون این یک سال، در مدت یک سال، بهترین روزها 10 روز دهه ذوالحجه است. 10 روز ذوالحجه، از 1 ذوالحجه تا 10 ذوالحجه. و در درون این دهه ذوالحجه بهترین روز این روز عرفه است. هر کسی که از بهترین شب این یک سال میخواهد که برخوردار بشود و موفق بشود به اجر بزرگ و نجات و خوشبختی و فضل، پس شب لیلة القدر را دریاب بکند. و هر کسی که بهترین روزهای یک سال را میخواهد پیدا بکند و از درون این بهترین روزها از همه بهترین یک روز را پیدا بکند و از توفیق الله به بنده اش داده برخوردار بشود و از فضل و از نعمت و از برکه و از درجات و ثواب این روز برخوردار بشود، پس روز عرفه را دریابد. یافتن شب لیلة القدر این در یکی از شب‌های طاقه دهه آخر ماه مبارک رمضان است. اما یافتن روز عرفه باز آشکارتر است و واضحتر است. روز عرفه به همه معروف است، یک روز پیش از عید، و انمین روز امروز روز عرفه است. بهترین عبادت برای کسی که حج نرفته است در روز عرفه این عبادت روزه‌داری است. هر کسی که به حج نرفته باشد، پس بهترین عبادت برایش چیست؟ این روزه‌داری است. حدیثی صحیح آمده است که هر کسی که در این روز عرفه روزه می دارد، گناهی گذشته یک سال و گناه یک سال آینده اش بخشیده می شود. الله اکبر، الله اکبر. در حدیث های صحیح ثابت شده است که الله سبحانه و تعالی هر شب در سومین قسم شب به آسمان دنیا نازل می شود. هر شب. اما روزانه یگانه روزی که الله به آسمان دنیا نازل می شود و بندگانش را می بخشد و رحمتش بی نهایت وسیع است، این روز عرفه است. یگانه روزی که ثابت شده است در حدیث صحیح که الله سبحانه و تعالی به آسمان دنیا نازل می شود و به خصوص اهل عرفه را که در مکه مکرمه، در جانب مکه مکرمه هست، الله سبحانه و تعالی حاجی ها را мебахшад. Ва ҳар касе ки дар ин рӯз рӯза бидорад, ба истиғфор кардан машғул шавад, тавба намояд, зикр бикунад, тиловати Қуръон бикунад ва инчунин ба дигар аз амалҳои солеҳ машғул бишавад, бидонад ки ба фазли бузурге, ба савоби бузурге, ба амалҳои зиёди солеҳ бархурдор хоҳад шуд. Ин рӯзи Арафа мисли дигар рӯзҳо нест. Аз ҳамин ҷиҳат аст ки собит шуда аст ки Ибну Аббас радияллоҳу анҳума ва Амр ибну Ҳарис ва якчанд аз саҳобагони дигар радияллоҳу анҳум ҳамчунин мегуфтанд ки дар рӯзи Арафа дар масҷид боқӣ бимонед. Ин саҳобагон мегуфтанд ки дар рӯзи Арафа дар ин муддат дар масҷид бимонед, зикр бикунед ва ибодати Аллоҳро анҷом бидиҳед. Аллоҳу акбар. Уламо мегӯянд бузургтарин рӯзадорӣ, аз ҳама рӯзаи бузургтарин, рӯзадории бузургтарин баъд аз моҳи мубораки Рамазон ин рӯзадории рӯзи Арафа аст. Дар як рӯзе ки шумо рӯза медоред, дар рӯзи Арафа 2 сола гуноҳи шуморо Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мебахшад. Беҳтарин амал дар рӯзи Арафа ин рӯзадорӣ аст ва баъд аз ин такбир гуфтан аст, дуо кардан аст, истиғфор кардан аст. Албатта дуои хоси муайяне наомада аст ки дига ҳама дуоҳоро тарк бикунед ва фақат ба як дуо машғул шавед. Ҳар дуое ки метавонед бикунед. Такбир дар ин рӯзҳо такбир гуфта мешавад. Албатта сиғаи такбир ба якчанд намуд ворид шуда аст. Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар, ла илаҳа иллаллоҳу валлоҳу акбар, Аллоҳу акбар валиллаҳил ҳамд ва сиғаҳои дигар ҳам ба ҳамин намуд ворид шудааст. Дар рӯзи Арафа баъд аз намози фаҷр чӣ хеле ки собит шудааст, ин зикр шурӯъ мешавад ва баъзе аз уламо дар рӯзи ид мегӯянд, аммо чӣ хеле ки муҳаддисин ва муҳаққиқин мегӯянд, дар рӯзи Арафа шурӯъ кардан ба ин зикр беҳтарин аст. Баъд аз намози фарз инсон вақте ки салом медиҳад 3 бор астағфируллоҳ мегӯяд ва баъд аз ин аллоҳума анта салам ва минка салам ва баъд аз ин шурӯъ мекунад, баъд аз ин дуоро ба поён расонидан такбирро, Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбарро. Баъд аз ҳар як намоз, баъд аз ҳар як намози фарзӣ нуҳум, рӯзи Арафа ин нуҳуми Зулҳиҷа аст. Рӯзи нуҳум, рӯзи даҳум, рӯзи 11, рӯзи 12 ва рӯзи 13 то рӯзи 13-уми баракаллоҳу фикум ин моҳи Зулҳиҷа то аср, то асраш рӯзи ид ва айёму ташриқ. Баракаллоҳу фикум. Пас инчунин дар ин рӯз ин такбирҳоро ки баъд аз намоз гуфта мешавад, ғайр аз баъд аз намоз ҳам дар дигар вақтҳо ҳам бисёр бигӯед ва ба зикру ба тиловати Қуръон машғул бошед. Дар ҳаққи ислому муслимин дуо бикунед. Дуо бикунед ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ҳақро ошкор бикунад, зоҳир бикунад ва ботилу ноҳақ ва аҳлашро нобуд бикунад ва хору залилашон бикунад. Ҳақ ва аҳлашро зоҳир бикунад. Дуо бикунед дар ҳаққи уламои аҳли суннат валҷамоат, он уламои ҳақиқии раббонӣ ки бо зулму ситам 10 солаҳост дар даруни зиндону зинзонаҳо хоб ҳастанд. Дуо бикунед дар ҳаққи мустазъафин, дар ҳаққи зуафо, ки аз ин уммати ислом ҳастанд. Дуо бикунед, ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ин умматро ба тавҳид бозгардонад, уммати муваҳҳид гардонад. Ҳайякум Аллоҳу байякум.